ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. дуюм рақами рейтинги вазни сабуки UFC Ҷастин Гейҷи, оиди муҳорибааш зидди Майкл Чендлер ва оиди нақшаҳои ояндааш фикроша баён кард. биён суханҳои хайлайтро гӯш мекунем. Чендлер ба монанди ман ҷангиданро дӯст медорад. ҷангҳоро стилҳо месозанд ва аз рӯи стилҳо ин беҳтарин муҳориба барои мухлисон мешавад. аз ҳар дуи мо як кас ба нокаут меравад, агар ба шарте ки Майкл ба монанди духтаро нашававу гӯштингириро сар накунад. ӯ мегӯяд ки кадоми якум шуда ба қафо қадам мегузорад, пас ӯ дили тарсончак дорад. ба фикри ман, мо дар ҳақиқат дили тарсончакро ҳамон вақт мебинем ки ӯ зарбаҳои маро ҳис мекунад ва дарҳол ба гӯштингирӣ мегузарад. рӯзи 7 ноябр ман ба қафас баромада ғалаба ба даст меорам ва баъд бо ғолиби муҳорибаи Парье ва Оливейра вомехӯрам. ана ҳамин аст нақшаи ман, гуфтааст Гейҷи. дӯстон, фикр мекунам ки дар ҳақиқат муҳорибаи Ҷастин Гейҷи ва Майкл Чендлер муҳорибаи хеле дурахшон хоҳад шуд. ба фикри шахсан худи шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? метавонем фикротонро нависем. дӯстон, дар ёд дорем ки чанд муддат пеш яке аз ҷанговарони ташкилоти Eagle FC Узаир Абдураков ба варзигари тоҷик чемпиони Eagle FC дар вазни нимёна Самандар Муродов визов дода буд ва ба шумо гуфтанием ки Узаир ҷавоби худро гирифт, аммо на аз чемпион, балки аз дигар ҷанговари ин ташкилот Имомшапи Мухтаров. баъди оне ки Узаир ба Самандар визов дод, Имомшапи ба Узаир муроҷиат карда дар саҳифаи инстаграми худ чунин навишт: Самандар Муродов ҷанговари ҳақиқист, аммо биёен аз рӯи фактҳо гап мезанем. мо медонем ки Самандар Муродов айни замон осеб дорад ва ӯ аз сабаби ин осеб тӯли чанд муддат аз ҷангҳо дур мешавад. Узаир: ман дар бораи ки сазовор аст, а ки не гап заданӣ нестам, аммо айни замон ту як ғалаба баъди мағлубият дорӣ, а рекорди ман бошад 10-0 аст. ман фикр мекунам ки ба чемпион визов додан нодуруст аст вақте ки ту бо дигарон қуввоозмоӣ кардагӣ нестӣ. ман ба ту визов медиҳам, биё ин корро моҳи ноябр ташкил кунем, навиштааст Мухтаров. хотиррасон мекунам ки Имомшапи Мухтаров рекорди бебохт 10-0 дорад, а Узаир Абдураков боша рекорди 14-1 дорад. дӯстон, ман фикр мекунам ки барои Узаир ин пешниҳоди хеле хуб аст. ҳозир вақте ки чемпион Самандар Муродов худро барқарор карда истодааст, ӯ метавонад ки бо Имомшапи муҳориба гузаронад ва ғолиби онҳо метавонад ки бо чемпион вохӯрад. дӯстон, ба фикри худи шумо кадоме аз онҳо сазовор аст ки бо чемпиони бебохти тоҷик Самандар Муродов дар қафас вохӯрад? фикротона ҳатман дар комментария нависен. мо боша мегузарем ба дигар хабар. топови ҷанговари UFC дар вазни 61 кг Роб Фонт нияти Жозе Альдоро ба нокаут роӣ кардан дорад. биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. ба ман стили Жозе Альдо маъқул аст. ман дар муҳорибаҳои ӯ ба воя расидагиам, аммо фикр мекунам ки дарозиидастони ман, дақиқ будани ман ва финтҳои ман барои ӯ проблемаи калон мешавад. дар якум раунд ман кӯшиш мекунам ки ба ӯ фишор кунам, а дар дуюм раунд боша ман дар ҳақиқат кӯшиш мекунам ки ӯро ба нокаут роӣ кунам. бо чунин рақиб ба монанди Альдо ту набояд ки ба қафо равӣ, бояд ҳамеша ба пеш ҳаракат кунӣ. нақшаи ман дар ин муҳориба чунин аст: аз аввал ӯро каме хаста кардан ва дар дуюм раунд ӯро фавран шикаст додан аст, гуфтааст Фонт. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Роб Фонт ва Жозе Альдо рӯзи 5 декабр баргузор мегардад. дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. ҳатман фикр ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен. то бозидид хонободу сарбаланд бошед.